رسپروراليكما китоби дардам мара ғамита дар пишти дарвозаи шаҳри азонушинам азобда омада имрӯз мегуфт якҷо бишем чӣ ба мо ҷидоем мара бахш ичи гапо аст дига вақти пеш гузашт HM Records ба хандаи пешина нигоҳ ки як бор акси рутама дига чӣ фарёд кунам ишқера уже мурдай бо хапа мегӯй чӣ ба хапи савол да ҷавоб теэрал чӣ қаберами илтимос кам азоб те мегиву мехри сарта мерези ташкота бумон пишти сухдионда бестанағма врашкота ма чӣ хе ҷавоб диҳам о ҳафти саволаби чӣ ба ҷидое мегиҳам бляи аволаби мепирсам ара мега дониста ҷавоб надорам медона хидаш баднафси кад мега да ёд надорам сука занг мезадам телефони ты перебад вақте меваи ма мемони боғи дигаре ба тира чашидан мазатамада партофтам пичоқа бахшиш ки чашми ты уишида дидак чанд қичоқа красива прогулка ки накунан мишатад ошава метони ба королевски маишатад мара сузонда мегуфтам неки набуд фоидае духтарои сунпараст чашмотон ки сай бойдае мада дар кор неста ки ови гиря ё зирина дили ман намесузада ягон тарӯзи сият вақти қичоқам холӣ буд чодабди нужда доштам учентира пашти ресторано дамажда доштам неки бромади ба ханда дастои дига кастаи дига дил мол ту дуруни қавздаи дига фикр ки хидат одами ба ақл боши барои тоқат карданаш магарам ки геракл боши хидат мебди чо мекади агар ними ғама мехурди як бор фикр кин даҳанат мекана фикр ки ма раждат кини соатош қатида тайдон бо ма бифром неки тоқане қати арусом фикр ки бинам тавсози бугум бирам қатишон ту айтаным боши мебахши ма э беимон ягон бор телкадай ки натим ҷавоб гудокта ягон бор сузондамит бар қасди да ғама азобта ана ки фаҳмидониста гир ки чанд қачира омӯхтама ишқи ҳароми ту и тақдирай фаҳмиди чӣ хе ҷидо бидаем якҷо намешем фаҳмиди беақлу дига ранги кӯдако намешем дили ма умуман раҳм карданда омӯхтанест касера мешинохтам рӯпаруму дихтанест дига намехом номта гуфтам бовар ки репома фикр мекунам ҷазир мекунам китоби сайфаҳома ғамш сарҷам карда бофтакаш китоби дарда номи ты пир кади китоба варя сайфада ғами ғуссаи ты буд дарди фиғона анду буд рамазу ченгалу буд ки ошиқи ҳаму буд хушбахти дига чидай дига раҳши кор нестай барои хушбахт шидан ҳар рӯз хандидан дар кор нестай тоқат мекунӣ ба дарди ғамо сиёба навбатай чанд қа пеш дидим язнама биёбин ки ангата ки ма қатиш хушбахтим хандаи зиндагонӣ ма дидестай барои памперс магазиндироӣ ма фикри зиндагимда ты ё бриёва канагир ма красовкича харидим ба чамдаи детски мир ты элеганда дидим руки ҷинсати нарх дошти ма уҷада будим женкамда гирим попши ты парки победа ё брота мебари шабона ма барои лифтиш ҳамуче бурдим ойлямона ана хушбахти има ки ҷое да бини ма вақти гап занӣ намиёви ты қатима ма уже тоқа нестам фикри ты и ту тоқ нанестам ма хушбахтам уже дарда азоб данестам ай марам ты да савет баша ай паи ҳаётат шукн коре кин гиранта ягон каса дарёфт кин ки мешканад ҳаёт танҳову хоризор мемонӣ ба таби дил набудагиву нодаркор мемонӣ шуки това ки рӯи ҷой намоз ты сажда ки фикри зиндагита кин фикри кӯдакта ки